Очень сейчас находится на тяжелом состоянии, как бы у них и деньги нету, и на квартплату нечем уже платить. Они как бы тақдири муҳоҷирони меҳнатӣ бе пуштибон аз Осиёи Марказӣ боз бо бархе аз сиёсатмадорони Русия рӯй ба афзоиш аст. Ҳамин тавр раиси партияи либералии демократии Русия Владимир Жириновский пешниҳод кард, ки вуруди муҳоҷирон ба Русия пас аз пандемия маҳдуд карда шавад. муҳоҷирони меҳнатии зиёд кишвари моро тарк карданд. бозгашти онҳоро бояд маҳдуд кардан лозим аст, гуфт Жириновский ба Оҷонсии Москва. таври вакили парлумон ба хабарнигорон изҳор намуд, ин барои нигоҳ доштани ҷойҳои корӣ барои русҳо зарур аст. алҳол шаҳрвандони бекори мо зиёд хоҳанд шуд ва ҷойи кор барои онҳо муҳайё мегардад, илова намуд сиёсатмадор. ёдрас мекунем, ки қаблан садҳо шаҳрвандони Қирғизистон ва Ӯзбекистон ба сафорати кишварашон дар шаҳри Москва омада буданд ва талаб карданд, ки сафорат дар ташкили парвози чартерӣ ба ватанашон кӯмак бикунад. муҳоҷирони меҳнатӣ, ки бекор монданд, мехоҳанд ба ватан баргарданд, аммо марзҳо баста шудааст. бисёриҳо аллакай маблағи доштаашон ба поён расид ва онҳо беманзил монданд. Была у нас работа, ну из-за карантина закрыли там, где мы работаем. Финансово нету дохода.